Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Дарси имрӯз аст, яъне ки тарзи кушодани ИП. Бисёриҳо дар ҳамин кушодани ИП ҳанӯз ҳам иштибоҳот мекунанд. Ба ҳамин хотир мегӯянд, мо қадам ба қадам мерем, чӣ хел мекушоем, кадом ғояро чӣ мо интихоб мекунем. Хуб, ИП для торговли на Wildberries. Полное руководство по регистрации налогообложения. Ҳамаи мақсад мазмуне аст, ки яъне дар инҷо мавъи кардани парс открытие ИП торгуи легал. Яъне дар асл яъне ки самозанец маҳдудият дорад, бисёр ваёд дорад. Яъне ИП чӣ варианти оптимални аст, яъне ки дальше чӣ рафтем мебинем. Хуб, яъне проблема торговли без ИП, яъне ки агар мо ИП надошта бошем, бо кадом проблемаҳо мо дучор мешавем. Хуб, рискҳо дорем, штрафҳо мешаванд, дар начислени налог мешавад, проблема с ФНС мешавад, финансовые потери, невозможно вернуть НДС, дигар мисол боло рафта наметавонем. Бизнес мо чанд қараки аст, аз ҳама маҳдудият мо чӣ боло рафта наметавонем. Дигар пункт аст, яъне ки барои чӣ маҳз ИП. Мисол не самозанятый, яъне ки ИП мо инҷо сравнира мондаги ҳастем. Преимущество ИП дар ҳамин аст, ки просто введение наличных деньги, минимум бухгалтерской волокиты, не нужно подтверждение закупки документов, модная печать с инициалом. То метавонӣ ки масалан рафта барои ИП любой хел печать зани, любой кора кунӣ, яъне ки ҳамаи чӣ иҷозат, ҳамаи чӣ карда мешавад. Можно работать любым поставщиком, пеқат метавонӣ любой кора кунӣ. Мисол бо чӣ льготы социальные взносы дорад, яъне ки ИП бисёр имкониятҳо дорад. Самозанятый барои чӣ? Почему не самозанятый? Ограничен в продаже, торговле. Нельзя продавать под своим логотипом. Это как пробная версия предпринимательства. Лимит оборота всего лишь 2,4 миллиона. Да? Нет возможности масштабирования. ИП оптимальный средний вариант для маркетплейсов. Дар асл, яъне ки ҳамин ИП як варианти хуб аст, айни ҳол. Яъне соли дигар, яъне правило ки дигар мешавад, мо видеои нав дар ин бора мепартоем. Яъне ки чизе ки ҳозир ҳаст, яъне кор мекунад, мана ҳамин инструментҳо аст, ИП аст, яъне кушода ба ҳамин ИП мо чӣ кор мекунем. Хуб, боз инҷа аст, яъне ки ИП ва ООО. Яъне ООО ай соли дигар вай мешавад, но барои новичокҳо, касоне ки нав сар мекунанд, ин сол, яъне то охири сола имкониятҳои хеле васеъ аст ва ай соли дигар каме маҳдудият мешавад. Хуб, ИП ҳам хел қоида дорад, ки барои новичкҳо навкор мекардаги, яъне ки регистратсия осон аст, отчёти минималӣ дорад, свободный распродажа мақсад, свободный расположение доход, мақсад ту метавонӣ доход ҳар коре ки хоҳӣ кунӣ, ту уже ИП ҳастӣ, яъне метавонӣ налогота чӣ низкий налог дорад ва бистрӣ метавонӣ ки чӣ вақте ки ИП нолозим кушӣ, метавонӣ озодона маҳкамаш кунӣ. ООО ки бошад, ООО вай дорад, ки яъне ограниченная ответственность бисёр моментҳоро, яъне бо партнеру, бо дигарро чӣ договор, шартнома кардан дар кор, престиж в глазах партнеров. Но ООО як моменти дигар дорад, ки статус дорад. Мақсад ягон ҷо ки рафти бигӯӣ ООО дорам, ООО дигар уровниш дигар аст. Мисол инвестор привлечь кардан метавонӣ, ва ООО ки дошта бошӣ, ту метавонӣ аз любой банк рафта кредити калон гирифта кор кунӣ. Барои пешравиам зур аст, аммо сложная отчетность дорад. Барои ин чӣ мода бухгалтери, дигар кормандон лозим аст ва хизматрасонии ООО кам мебошад, яъне гарон аст. Ба ҳамин хотир яъне ООО барое ки аз як этап ба этапи дигар гузаштан, мо то охири мавзӯъро мерем, яъне мебинем, ки ООО барои мо дар кадом вақт чӣ лозим мешавад. Хуб, инҷо пункти дигар аст, выбираем усн доход. Яъне дар ҳамин вақте мерем кумитаи андоз, худмонро ба қайд мегирем. Бисёриҳо мераванд, мегӯянд ман ИП мехоҳам бикушам, там дигар дальше ҳечӣ намегӯянд. Яъне дар он ҷо бояд гуфтан дорад, ки ман усн доход мехоҳам. Яъне дар ин ҷо якчанд вариант аст. УСН при торговле на Wildberries равно это хорошо. Осно при торговле на Wildberries это плохо. Барои чӣ? Яъне осно налог дорад 13% ва дорад боз 20% дигар НДС. Отчетносташ сложнее, мақсад налогам испори ғайр аз налог бо вай мекунӣ, яъне дар инҷа ҳатман чӣ бухгалтер лозим аст. А УСН доход боша, яъне налог 6% аст, отчет осон аст, метавонӣ ба любой банк, ба любой чӣ вай кунӣ. Хуб, УСН доход минус расход, ям налогш 15% аст ва отчет средний, введение нужных документов, яъне документҳои чӣ аст,
ягон чӣ хароҷотто кардӣ, чӣ харид кардӣ, яъне ҳар чизе ки харид мекунӣ дар чекош дар дастат истода, яъне ки дар налог пешкаш мекунӣ. Ва дар инҷа яъне ки ям хубиҳои худша дорад. Ну касое ки бо бозорҳои дохила, яъне ягон истеҳсолгарое ки дар хади Федератсияи Россия қарор доранд, ба онҳо кор мекунанд, яъне ба онҳо чӣ вигнитарак аст. Ба ҳамин хотир айни ҳол мо танҳо Ҳусейн Даходро мегирем ва оста вақте ки ёд гирифтем коре ки уже фаҳмидем маза мета, яъне ки савдо ҳаст, метавонем уже Ҳусейн Даход ё ин ки дигарашро чикор кунем интихоб, яъне ки ООО ё ин ки Ҳусейн Даход Минсурасодро интихоб кунем. Но навгониё аз моҳи январ сар мешавад ва барои мо фикр мекунем ки ҳамин Ҳусейн Даход Минсурасход яъне вигнитар мешавад ва бухгалтер нанимат мекунем, кори мо хеле осон мешавад. Хоб моменти яъне ҳисоб-китоб дар ҳамин ИПО чӣ хел сурат мегирад? Хоб ман просто пример овардам. Пример расчёт налога, масалан расчёт прибыли. Мисол мо мехарем 100 бигем термос ягон чиз 100 дона мехарем, 100 рубли равно 10,000. Продали, мисол мо фурӯхтемш 100 тара, яъне 500 рубли шуд 50,000. Валовая прибыль, яъне ки мо прибыли мо шид чиста, яъне 40,000. Мо бояд мувофиқи қонун ҳамин 40,000 андоз борем. Аммо бо инҷа бухгалтеро хубтар медонад, касе дар ин бора маълумот дорад, бо хубтару беҳтар мефаҳмад. Яъне Ҳусейн Даход мо обши, яъне ки аз 50,000 яъне меспорем, мешавад 3,000 рубл, яъне чисти прибыл типа мода мемонад, яъне 37. Ин пример аст. Ин ягон нест, просто пример аст. Ҳусейн Даход ин расходи без документа 50,000 бошад, ту яъне 15% налог меспорӣ, чисти прибыл мешавад 32,500 рубл. Мақсад дар инҷа уже дар Ҳусейн Даход мо 4,500 рубл мода чи экан ном мешавад. Хуб моменти дигар аст реальная математика с комиссиями, полный расчёт прибыли. Мақсад инҷа чӣ хел ки отчёте ки дар роҷа буд, ҳаминро бо мо вай кардаги ҳастем. Агар прибыла мо ҳисоб кунем, аз прибыл тием, яъне ки ин дигар хел отчёт мешавад. Яъне Ҳусейн Дахода чӣ хел ки дар роҷа дидем, прибыли мо масалан дар инҷа ин қадар аст ва дар осно бошад, яъне прибыли мо 18,000 мешавад, яъне дар инҷа бо хеле кам мешавад. Хуб моменти дигар аст дар ИПА чӣ нолозим аст, яъне ки мо баъзе моментҳо аст, мисол ИПА вақте регистратсия мекунем, банкҳо занг мезананд, онлайн касса, дигар чизо пешниҳод мекунанд ва чӣ ин чизо мода лозим нест. Яъне дар ин маврид мо аллакай 80,000 рубл дар як сол чи эконом мекунем. Дар инҷа сертификат соответствие оҳиста дар баъзе товарҳо дар Валберес ворид карда истоданд. Ба ҳамин хотир яъне ки бояд ки вақте уже мо корро сар мекунем, бояд ки ҳаракат кунем, яъне сертификат соответствиеам сохтан дар кор, кардан дар кор. Хуб, яъне мегзарем қисми дигар. Ҳангоми рафта, яъне Ҳусейн Даходро ки мо интихоб кардем, позитсия дигар аст, яъне мепурсанд моро ки шумо чӣ фурӯш мекунед, яъне мо дар куҷо фурӯш мекунед, чӣ кор мекунед, ипера мепурсанд. Баъзе ҷода намепурсанд, просто мегиранд, мақсад обычно основӣ мекунанд, тамом, дигар ягон савол наметавонанд. Ба ҳамин хотир яъне талаб кардан дар кор аст ки Ҳусейн Даход ва акведи 4791, яъне торговая розница по почте или по информационно-коммуникационной сети интернета. Мақсад ин яке аз рақами тартиботии андозборонда бар ин аз рӯи ҳамин мо андоз меспорем. Хуб, яъне аз рӯи ҳамин аквед, яъне мо дар интернет кор карда метавонем. Ба ҳамин хотир ҳаст бо саволҳо мешаванд ки мо дигар акведро бояд чӣ хел кунем. Дар як чанд акведа байт карда мешавад. Мисол дополнительные полезные акведы, масалан 4691 торговля оптовая неспециализированная, мақсад хоб 7311 деятельность рекламный агентств. Хоб, яъне ҳози анами чиз модам чи лозим мешавад, чунки мо дар оянда рекламамон агар дар ягон блогер тем, манами акведи 7311 ба мо лозим мешавад. Хуб, 8299, яъне прочие вспомогательные деятельность, яъне ин як вай аст ки универсали аст. Агар ягон корҳоеро карда истода бошем, яъне анами аквед, мисол моро налог ягон чӣ пурсад, мисол амира
یعنی همچون اکوید یاردم دیانده که در یگان موضوع که هم بیزنسی که در система نیست ما нами میتونیم وارد کنیم. خب зачем несколько кодов? Возможно, работа с поставщиками рекламы, консультационные услуги, защита от доначислений. یعنی اگر ما همین وایرا جابجا کنیم در آینده یعنی که یگان کارهایی که میشود чтобы ما را همین اکویدامون چی страховка میکنه. خب میریم пошаговый план регистрация. выбираем банк. مثال ما میتونیم خود налог رفته در اونجا خودمون را رегистрация کنیم. باز هست یعنی که در وقتی налог рафтем дар оҷо ҳамаги 800 рубл яъне пошля меспорем ва муддат чи регистратсия мекунем. аммо мо метавонем ки якам метавонем ба воситаи банк заявление нависем. хоб ҳар як банк условияи худша дорад. изучаем приложение, сравним условия. масалан метавонем ба воситаи банк подаем заявление на ИП онлайн через банк или через госуслугу. Выбираем установен доход. Уведомление в течение 5 рабочих дней мешает. Мы 30 дней навестим. Хоп, открываем расчетный счет, получаем реквизиты для работы, начинаем торговать и регистрируемся на Wildberries. Дар сентябре оянда мешавад. яъне ки регистрация кардан, тарзи регистрация кардан дар Wildberries. хоп, яъне банкҳо ҳам имконият доранд ки барои мо чикор кунанд ипк кушоянд ва мо метавонем через нотариусам через поштам кунем. яъне ино вақти хеле зиёд мегирад ва аз ҳама осонаш яъне ки шумо агар дар дигар регион бошед регистратсиятон фарз кардем дар Тамбов бошад, агар шумо дар Москва қарор дошта бошед метавонед налоги 46 равен яъне дар онҷо иптона кушоед. но инакда мешавад ки баъзе моментҳо мераванд дар ҳамин налоги 46 яъне намекунанд регистратсия. но онҷо дидан дар кор аст. шояд аз ҳисоби оператор ё ки аз ҳисоби баъзе моментҳо баъзеҳо ба калама мегиранд ипера кушодаанд. хоб дар ин ҷо мо сравнени банкҳо мондагӣ ҳастем. кадом банкҳо қатъи мо дар кор кардан барои мо выгоднитар кард. дар аввал яъне ки банки беҳтарин аст Тинькофф банк. плюсаш дар чи аст ки бесплатна регистрация мекунад, самообслуживание бепул аст. так минуси ухудшилась сервис, очередь в поддержке. дар ҳақиқатан яъне ки ҳам банкҳо қатъи вақти мо кор мекунанд аввал зор буданд тез кор мекунанд. айни ҳол камтар маҳдудиятҳо аст, ҳеҷ гап не. яъне Альфа-банк надёжность, хорошая поддержка, развитие интернет-банка, более высокий тариф. хоб яъне ки инҷа условияш ҳам хел аст. ВТБ плюсы Газбанк, стабильность, льготы для ИП, минусы консервативность, медленные нововведения. яъне ҳар як банк преимуществои худша дорад. яъне ба Tinkoff.bank сар мекунем ва не банкҳое ки датаига дар поён қайд кардагист ба ино чи масштабӣ ратса мекунем, барое ки ино банкҳои боварӣ ҳастанд. ва дар ин ҷо мо рекомендовать намекунем барои навичокҳо Модул банк. бениёд банки проблематични аст ва дар рафти кори мо бо мо чи ғам метиҳад, чунки мо аллакай шаташа хӯрдем, дидем, азобша кашидем, ба шумо чи тавсия намедиҳем. яъне бо воситаи банкҳо ҳам метавонем заявление нависем. дар банкҳо ҳам ипмона мекушоянд метиҳанд, ҳам акведмона, ҳам электронный подпис, яъне ки бояд ҳар як предприниматель электронный подпис дошта бошад. ин электронный подпис ҳам хел аст ки агар шумо дар дахили Федератсияи Россия ҳам набошед, аз дургӣ шумо метавонед ки лични кабинетотонро дигар моментотонро контрол кунед ва ба воситаи он метавонед дар як банк расчёт нишод дошта бошед, метавонед дар дигар банк ҳам расчёт нишод кушоед. яъне типични ошибкаи новичкҳо, яъне одамое ки наомедроянд бисёртар чӣ хатогиҳо доранд. мисол бе ИП кор кардан мехоҳанд, мисол ИП як аз дигарро мегиранд, дигар ваё мекунанд. уже аллакай якчанд факторҳое шуд ки ИП-ро гирифтагӣ ҳастанд, шаҳрнома надоранд, ягон вай надоранд, чи проблема мешаванд. ба ҳамин хотир яъне ки шаҳрномаро кардан дар кор аст. Другой момент, выбирает осно. Чизе ки дар боло осноро гуфта будем, яъне ки налог якчанд маротиба зиёдтар акс бурда мешавад. хоб дуюм хатогӣ мисол оснро ки интихоб мекунед обычная система налогообложения, переплачивать налоги 2-3 раза без необходимости. яъне ки мақсади ҳар як соҳибкор гирифтани фоида аст. яъне ҳамаи роҳҳое ки барои мо чи выгоднитарак аст, бояд мо ҳамонро дида яъне кор кунем. усен доход минус расход без документов не могут подтвердить расходы, платят больше налог. яъне ки дар усен доход минус расход барои касое ки дар инҷа бо фабрикаҳо, корхонаҳои мисолами дохила ҳамкорӣ доранд, барои ӯ чи выгоднитарак аст ки пулароӣ мекунанд, пула мегиранд ва хатогии
чорум ин аст, ки неправильный аквед, яъне бисёри одамон мебиёнд мо регистратсияшон кардагим дар Wildberries ё ин ки вай кардагим ва ҳангоми налогсупорӣ мешавад мерем, яъне ки аквед илова кардагӣ нестанд. Дар он ҷо аквед яъне фермерский деятельность нест, ё ин ки ягон вай дигар вай кардагӣ аст, но махсус дар ҳамин акведе ки мо дар боло зикр кардем ҳамин нест. хуб, яъне моменти дигар секрет экономии для ИП мақсад, яъне ки ин лайфхакҳое аст, ки ҳар як ИП бо чи социални взнос дорад, яъне дар 2024 47,000 рубл буд ё 49 чандсад буд вай мекард. Авози бошад мисол тамоман дигар аст. Мисол дар ин ҷо логотоп лайфхакҳо мисол вай аст. Дар ин ҷо ман як момента қайд кардагӣ ҳастам. Ҳамин налога ҳаракат кунӣ, ки ҳар квартал супорӣ охири сол, яъне ки просто декларатсия кардан месупорӣ, чи сабуктар меғалта. Баъзе одамон налога то охири сол ҷамъ мекунанд ва охири сол мехоҳам бисупорам, суми бисёр ҷамъ шудагӣ аст ва дар гирифтани расшод каме чи проблема мешавад. Ба ҳамин хотир камакӣ супорен хутона чи сабак мешавад. Якчанд полезни сервисҳо барои ИП, яъне вақте ки шумо кор мекунед барои отчёт кардан, бухгалтерияда яъне барнома аст моҳи склад, дим барнома аст Elba ва сеюм аст Adines Business Start. Яъне ино барои аввали кори шумо чи хеле кӯмак мерасонанд. Дим аналитика ВБ, мисол аналитика ВБ статистика аст, хеле Wildberries яъне пешниҳод мекунад функсияи ҷемро ва дим мисол ҷа Seller Tools гуфтагӣ ҳастанд, бо ғайр аз ин ҳаст, яъне MP-Stats, Mаяк, дигар ваё ки бениҳоят барномаҳои хубанд барои анализ кардан. хуб, сеюм момент логистика. Логистикара мақсад деловая линия аст, ки метавонем боротона ҳар складо равон кунем, доставка мекунад. Хуб, ё ин ки ба воситаи SDEC, ба воситаи Почта Россия, яъне ки ин дуташ каме қин аст, не ки якам деловая линия бениҳоят ҳамин хизматрасонии вай дорад. Хуб, сервисҳо бисёр ҳастанд, яъне ки ман просто барои пешкаш кардан бинед, ки яъне ки ҳамаи корро мешавад автоматизировать карда пеш бурда. хуб, дар ин ҷо ман як нуқтаро қайд кардаги ҳастам. Главные правила: автоматизируйте рутину, тратьте время на развитие бизнеса, а не на бумажку. Яъне бояд ҳар як соҳибкоре ки масалан тиҷорат мекунад, бояд ҳаракат кунад, кори худаш осон кунад, барое ки агар худ осон накунӣ, ҳеҷ кайта чӣ намекунад. хуб, дар ин ҷо дар охир яъне ки нақшаро кашидам, ваш план успеха на Wildberries. хуб, имрӯз ба қайд мегирем ИП Ҳусейн Даход 6%, аквед 4791, пагош бошад, яъне ки бозорро меомӯзем, интихоби товар мекунем, конкурентҳоро анализ мекунем, яъне якчанд факторҳое ҳаст, ки инҳоро мегзарем ва мегзарем тамом шуда баъд аз як ҳафта метавонем ки худмон яъне первый закупка кунем ва дар Wildberries уже боро загрузит кунем. Через месяц мисол первая продажа, анализируем, оптимизируем, масштабируем. Через 3 месяца уже стабильный доход, автоматизируем процесс и растем дальше. Ну, по воле Всевышнего. Яъне ки дар ин охир як нуқтаро қайд кардаги ҳастам. Stochcom Smart ваш успех предрешен, яъне ки муваффақияти шумо аллакай пайгирӣ карда шудааст. Шумо метавонед ки мақсад муваффақ шавед бо ҳамроҳи Stochcom Smart. Начните прямо сейчас, каждый день промедление — это упущенный прибыль. Дар ҳақиқатан, яъне ки чӣ хеле ки мегӯм, ҳамин возможности ки айни ҳол ҳаст барои ҷавонон, барои шахсоне ки имкониятҳо доранд дар ҳамин площадка кор кунанд ва ин моментҳоро истифода намебаранд, барои инҳо яъне мешавад упущенный возможность. Яъне ки чӣ вақтро аз даст надиҳен, ҳаракат кунед. ба ҳаматон муваффақият хоҳонам. Алло нигаҳбонатон. Савол бошад нависед, аз рӯи имконият ҷавоб мегардонам. Алло нигаҳбонатон.